ба шумо як савол: фиръавн беҳтар аст ё шахси мусалмон? шояд бигӯӣ, ин чӣ савол аст, аслан қобили муқоиса нест. ба хотири ин ки ман мегӯям ла илаҳа илlalloh муҳаммаду расулаллоҳ ва фиръавн мегуфт: ман парвардигори шумо ҳастам. замоне ки аллоҳ ба мусо алайҳиссалом фармуд: ба сӯи фиръавн биравед, ки саркашӣ кардааст, сипас бо нармӣ бо ӯ сухан бигӯед. пас чӣ гуна сухан бигӯяд? бо нармӣ сухан бигӯед. пас чӣ гуна фикр мекунӣ вақте мани мусалмон дучори гуноҳ мешавам? биё ва насиҳатам кун, маро алоқамандӣ кун ва натарсон. маро ба бозгашт ва тавба ба сӯи Аллоҳ алоқамандӣ кун, маро натарсон. замоне ки Аллоҳ мефармояд: бигӯ эй бандагонам, эй касоне ки гуноҳи зиёд кардаед, аз лутф ва раҳмати Худо маъюс нагардед. вақте ки Аллоҳ раҳматашро ба ёдат меорад, пас чаро касе ки ла илаҳа илlalloh ва муҳаммаду расулаллоҳ мегӯяд ва дучори гуноҳе мешавад, ӯро метарсонед? балки ӯро бо бозгашт ба сӯи Аллоҳ алоқамандӣ кун. танҳо ҳамин. ман ҳам бо ту мувофиқам ки Аллоҳ азоби шадид аст, аммо раҳмати Аллоҳ аз ғазабаш пешӣ гирифтааст. пас ором ва мутмаин бошед.